тамошобинони азиз, дар иҷа анами ламиражи нигина ҳамон қулвара дигар хелш буромадай, дигар рангаш бинед савзчаш ази зарчам астай бо пагоҳ санг мезананд. бо ман барои шумо нишон метиҳам. иш боша бид 170 сомон шидай, ё 180 будан, оз 170 сомон шидагай. 2 намуд 3 намуд санг задагай дар як анами гилош. Анамиам ламиражи новинкая, иёям 170 сомонӣ, сангои дизайнерски, сангчои майдаи пирра. ина марҳамат, рақамои WhatsApp ман мемонам, нависед барои доставка. мо доставка дорем ба Русия. асосан доставкаи мо ба Русия. ҳамеша ба назар гиред тамошобинони азиз ки бисёртар мо бор ба Русия равон мекунем. Неҷада бо ҳастанаи зард, ламиражи зард, гилакоям хе калон дора. иям сангои дизайнерски задагай дусанга беҳад хушрӯ. 170 сомонӣ, нархи 3 метрш материал дора.